меҳрубонҷон, бадрдин. خوش آمدین برادرها. چی میخرین؟ چی نگه دارین؟ با چی فکر آمین؟ من شماро намедонам. ман қуртово мезанам, қуртои бобогӣ очагӣ. ман аким ҷо хестам, қуртохонаи кабир чида омадам, қуртоохирӣ омадам. خیر کن اکت مهربان جان کوگاه زنت چی میخری؟ خیلی میبینه یکم پیش خدمت باشه قدر عجبالی تعریف کرد قدر خوراکی با مزه داره یکم پیش خدمت باشه مایلی چی خوراکی داره باید زکس ای برادر من خیلی عبد نبودم در طرف شهرخور بودم یکی برای هم خوراکی هم اینجا برای هم قورتای هم اینجا من خیستم برادر جان اومدم ببینیم چی خوراکی داره مایلی باید زکس بوز میبینی پیش خدمت پیش خدمت салом алейкум акаҷон, хуш омадед ба қуртобхонаи кабир. Акаҷон дар меню аст қуртоб, шакаро, фатишурбо, резашурбо, қайла, табака, шашлик, манту. ҳамин хӯрокҳоро якпорса, нимпорса, фатиш сафед, сиёҳ, гӯшти бегӯшт, шокиёи газор, арсикола, кока-кола, фанта, пепси. Акаҷон ба шумо чӣ хизмат кунам? беҳтарин додарҷон, медони додар, ман мумкин агар ози хитаб бугум боварид наям, ман 100 километр хестам инҷа қуртохӯрӣ омадам. Бале, бале. фаҳмидӣ бародари азиз? Бале. ана ба ҳамин хотир мада як нимпорси бобогӣ, нимпорс пасандай. хай бародаро хушо медонам. ба шумо чӣ кунам? мода фатиш шурбо дори? бале аст акаҷон. мадам фатиш шурбои очагӣ ба фатиши сиёҳ сафед, сиёҳ кади фатиши сиёҳ. бале. шумо бошед. مادر نیم تا شکروی آب شاگی البته که برادر عجبالی گفت که بسیار خوراکی با مزه داره бале, бале. همین سبب نیم تا شکروی آب شاگی бале, бале. нон, чой, тика. як компот биёр, як рафин компот биёр, як чои сиёҳи бобогӣ биёр. ана хай бачаҳо медонам бо ягон лимончой فقط دوداجون تستر که بله. سخت دوستان дар муддати 3 дақиқа фармоиши мо омода мешавад. тезиш ки майли шербача мо ждат мекунем. хоб хулоса инам хеле бародарои азиз, хай хуш омадем. سلامت باشی روز میبینیم که خوراکی که بسیار تعریف کرده که بسیار خوراکی با مزه داره روز شوید هم خوراکی میشه تو با تعریف باشه یا نه؟ است فکر میکنم این قدر باورناک میگم ممکن باشه یعنی اون خاص میگی میگفت باشی یک کار رو میشه боз як дақиқа бесем ам баъдидин бахшиш як дақиқа бесем меём. салом алейкум акаҷон. алайкум салом. созин хубан акаҷон? мешавад амад наст. акаҷон маҷбур шудам ки барои як кор пештон биём. хоб хоб айсабе ки бачаам айдаким касал шуда мақсад сум надорам. агар илоҷ боша ман да ягон сум ёрдам мекардам ки ман бачаам айдакиро табобат кунам. дӯстон ва тамошобинони азиз, бисёриҳо савол медоданд ки чӣ кор кунем, ягон бизнеси нормале кунем, ягон бизнеси хуб кунем. дӯстон барои шумо як бизнеси беҳтарина дӯстон тавсия метавам. мирғои ламанбравни корейскиро тавсия метавам ки ин мирғо беҳтарин мирғо мебошанд ки дӯстон 2.5 кило то 5 кило вес мекунанд. дӯстон дар як сол мокиёнош ками кам 320 дона то 340 дона тухма як донаш мисол мекуна ва ногуфта намуна барои фурӯш ҳастай. дӯстон як донаш чуҷа якрӯзаш 10 сомон ва 20 рӯза ва 10 рӯзаш боша 13 сомон, 20 рӯзаш боша 18 сомон ва як моҳаш боша дӯсто 25 сомон. дӯстон ин чуҷаҳое ки ҳозир мебинем, дӯстони мирғое ки ҳозир дар пеши ман мебинем ё аллакай ду моҳа шудагианд. дӯстони азиз, дар рақамҳои зери ҳамин видео занг занед 901070800 ҳатман заказ кунед ва айноми сомонаи раҷабалии ибронӣ муроҷиат кунед. бо ягон сум барои шумо скидка мекунанд. алло нигаҳбонтон. мақсад сум надорам. агар илоҷ боша ман да ягон сум ёрдам мекардам ки ман бачаам айдакиро табобат кунам. بدردین دیدی ها رجبالی را اوه از زنه که بگونه فریادش کرد خیز دویده رفت من زندگی ما دوست میدارم ما زن ما دوست میدارم من خیانت به زن نمیکنم خیانت نکردن هم خیلی ها نگاه که مهربان بچه ها چه بفایده نمیکنن میرن وایزان خود جلوه در بالای منبر میکنن چون به خلوت میروند اون کار دیگر میکنن فهمیدی؟ باز یادمون را فهمیدن خیلی آدم را فهمیدن خینه دل من تو دور رفته است نه بچه ای ما بواره داری؟ این همه هم مواری نداشته نگاه که فقط یک اشاره از زنه کنیم خیلی کرد یک مینوت داشته دوید رفت خیلی به حد خینه خدا ما فهمیدم بدردین
нигоҳ ки бо бачаша дӯстдорӣ кестай чӣ шайтониш кардаи сайр нигоҳ карда ягон фикр дорад. Дидесӣ? бача ай дил ёфтестай меган дил ёфт чӣ бихӯр дил ёфтеса қанд мехӯрам. бача шикала ха мебинем. чӣ бана янгаҷон? ҳатман мо барои ҳамин рӯзем падараш дӯсти ҷонии мо буд, рафиқи ҷонии мо буд. Ба ҳамин хотир янга ина кор кима. Мақсад рақамо 6699. Чӣ қадар пуле ки лозим боша дар ҳамин карта ҳастай. Мақсад метавонед ки бигиред худоятона табобат кунед янга. Ман камтара кор дорам рафиқам қашиштаги насиб буд кинам ҳатман зангтон мезанам ё хабар мекунам. хуб ташаккур зиёд акаҷон. Саломат боши янгаҷон, ҳайпай кошед. Кӯдака беназорат намонед. Хоб. Худованд ягон зана бешавҳар, ягон фарзанда бепадар накард. Зиндагии бепадар, зиндагии бешавҳар чӣ қадар мушкил аст, чӣ қадар қин аст. Зани бечора ҳам падар мешавад, ҳам модар мешавад, заҳмат мекашад. Худованд сабр кунад. Бадардин о ина омад. бигун мушкиле дорам зидонишманди маҷлис боз пурс тавба фармоён чаро худ тавба камтар мекунанд Мелмуҷон, бахшиш Бадардин, бахшиш бародари азиз. Вақтон нагирифтам. Узри зиёд. ту бародари азиз бисёр ҳар рӯзам хеле вақти моро мегирӣ. як зани бегона меояд бо пеши мо дам мегӯ ки ман занро дӯст медорам, зиндагиро дӯст медорам, ба занам хиёнат намекунам. Ба зан хиёнат накарданам хеле ая Бадардин. меган чизе ки аён аст ҳоҷат ба баён неста ва дигар чӣ гап занем ҳар аҷабалӣ бо янгамон қатиш бача дорам. Бадардин дидӣ а? о бовар кӣ Меҳрубон Бадардин, шумо чӣ гуфтаантон намедонед? Шумо нисбати ман гумони бад кардеси, на? бале бародари азиз, чӣ хеле ки Бадардин гуфт чизе ки аён аст ҳоҷат ба баён нест фикр мекунам. Ай гапҳои шумо маълум мешавад ки шумо ин зана намешиносед, на? Ин кӯдака намешиносед, на? Не, ки чӯ мешиносем охи? хати ангай намо шинос накардӣ Бадардин? Шинохӣ? ай киҷо мешиносим як рӯз пеши ятиш биравамад ай киҷо медоним кия аҷабалӣ бародари мо ай хориҷа зан мезанад. алло. Салом алайкум бародар. ва алайкум салом. чӣ ҳол дорӣ аҷабалӣ? Алҳамдулилло, худоро шукр, гаштем ай пай корбор. Худат хубед, тинҷи саломатит хубай? раҳмат бародарҷон. савоз замин корода пишти коро гаштем. чӣ ҳол дорӣ? хориҷа чӣ хел? Беҳтарин, ҳаво кам гарм шуда, хай мешавад, худоро шукр созаи. беҳтарин хай гармирам тоҷикистони худ мондааст. худованд ай гармӣ буда. чӣ ҳол дорӣ дигар? Худоро шукр мешавад, меҳрубонҷон, гаштем. Ҳамин карта хати пул перевод кардаистам Тоҷикистон, ҳамун зани бародари зиндонӣ монда, ростӣ нашидест ай бародар. Ана агар имконият дошта бошед бародарҷон, ҳамонро бирен ҳамун зани ҳамонро хабар бигиред, ёрдам кунед бародарро ки мақсад худтон медонед ки дар мушкилот задагиай. Ба ҳамин хотир модарашам як бор бирен бинед бародар чӣ мушкиле доранд, чӣ камбудӣ доранд, ҳамонро бародарҷон бартараф кунед, беҳтарин мешавад. гӯш кир аҷабалӣ бародар. мо ҳар ҳафта ҳоли янгамон хабар дорем. ӯ дӯсти ҷонии мо ай, рафиқи арзандаи мо буд. дар ҳама пастии баландӣ дар бармон буд. алло Салом алайкум Бадардин. ва алайкум салом созӣ бародар Раҳмат наст, чӣ ҳол дорӣ? шукрона алло саломатияко кору боро чӣ гапа хориҷада Тинҷ, хуб, раҳмат, гаштем. Хуби тинҷӣ? шукрона алло шиштемам ҷой корда майда Рости гап, яду бор занг задам, ҳамун телефонои зани бародари зиндонӣ монда. ҳа Занг задам, рости гап, телефоношам ҷавоб надодестан. саидҷонда Бале, зани Саидҷонда занг задам, телефоношон кор накардестан. Гуфтам бародар як бор айҳола аҳволи ҳамун модари айҳола аҳволи ҳамун янгамон як бор бохабар шудем ки барои ки мақсад ҳамун як кӯдакшон кам мазаш набуд ку. фаҳмо ҷураҷон вообще хеле фикрша накард мо ҳамин вақти ёфтагӣ монда вақти холигӣ монда мерем хабараш мегирем ҳам меҳрубонам мера хабар мегира хидмат мерам хабар мегирам бовар ки беҳад хурсанд мешавад Беҳтарин. Ман ҳамин дар картаи трам як 5000 рӯй кардам, дар картаи
амура мақсад барем биспоре чихелӣ кардем будем спориде ура будем споридем ами кайке ки рӯй мекунӣ ура мо мебарем меспорем бепарвои сида ягон тамоман хеле фикр накард зинда бошед бовар ки қуввати дили ман шумоед ҳам бародароме ки сарм баланда дилам гуфтиам гапҳо ба қувватае вақтам хуш хай бародар барои ҳамин рӯзай бародарҷон гап нест бародарҷон бетараф набошед аллони габонтон бо занг мезанам гапа бисёр мекунем хоб панот ба худо бародар хоб ҷураҷон ки ҷон медоне ки дар ҷо чӣ гапа яъне ки ҳамаш дурӯғ будая ман ҳар боре мепурсидам ки бадрдин меҳрубон зани рафиқи зиндонимона ёрдам доден кӯдакҳош дар либос хариден пултон равон мекардам ки бародаро бирем кӯмакш кунен бирем барои фарзандош либос бихарем бирем барои модараш кӯмак кунен не ки кӯмаки шумо ҳамияй ҳайфи ту бадрдин ман тида 5 бор 6 бор аз хориҷа пул равон кардам ки бадрдин бар кӯдаки ҳамуда зани ҳамуда ки мушкилот доранд мушкилотшона ҳал кунанд не ки шумо ду нафара ҳар ду хиёнат мекардем ҳатто зани бародармона намешиносен ҳатто модари бародармона ман фикр мекунам ки намешиносен ҳамаи гапотон дурӯғ будай гӯшку меҳрубон гӯшку бадрдин рафиқи мо имрӯз дар зиндон ба хотири ман ота зиндон шидай ба хотири номуси хоҳари ман ота зиндон шидай не ки шумо бошен ҳатто занша намешиносен як бор хабар нагирифтен як бор кӯмак накарден бародарӣ ба ҳамин рӯзай дӯстӣ ба ҳамин рӯзай бародари ҷонӣ рафиқи ҷонӣ ба хотири рӯзои сахтай ба хотири рӯзои сангинае ки дар бари якдигар бошем фаҳмидӣ бародар хоҳари бародар зани бародар модари бародар барои мо оилаи худмон ҳисоб мешавад мефаҳмед оилаи худмон ҳисоб мешавад меҳрубон бадрдин ман хоҳари тура модари тура оилаи тура ба мисли оилаи худам мешуморидам ба мисли оилаи худам медонистам ба мисли гавҳараки чашм оилаи ҳар яки тура ман қадр мекардам эҳтиром мекардам ва дар ҳама пастию баланди зиндагии шумо ман дар бари шумо рост будам имрӯз мебинам бародари мо ба кӯмаки мо эҳтиёҷ дорад дар зиндонай занаш ки муҳтоҷи ман ота кишидааст шумо ёрдам намекардем ман шуморо бародари баномус мешуморидам лекин ҳайфи шумои бародар ҳайфи шумои рафиқе ки бародар ҳаётша ба хотири шумо сӯзонда як кӯмака дар зани ҳамин накардем лекин дигари сипас ман ҳар детвори бародар рафиқ дӯст надорам апа хоҳарон модаро ва бародарони азиз чӣ хеле ки шумо дида будем мо ҳамин ҳафта ҳамроҳи як бародар ба истироҳатгоҳи Искандаркӯл рафта истироҳат кардем дам гирифтем омадем дӯсто ҳамон бародари мо ҳамин ҳафта тасмим дорад ба истироҳатгоҳи Искандаркӯл сафар кунад рӯзи 6-7 август яъне ки рӯзи шанбе ва якшанбе дӯсто кадоме ки хоҳишмандае мехоҳад рафта 2 рӯз истироҳат кунад дам гира ва бо асаби тоза омада бо корша давом бита дӯсто нархш бениҳоят арзоне дӯсто 450 сомонӣ дӯсто хурдухӯрок роҳкиро рафт омад истироҳат ҳамаш хулосаи гап ки дар даруни ҳамин 450 сомон барои як одам дохил мешавад ва рақамош бошад дӯсто дар зери видео мондагия 38552513 ҳатман занг бизанед имена номи сомонаи раҷабалӣ ибронӣ муроҷиат кунед бародари мо ҳатман барои шумо ягон сум бо скидка мекунад дӯсто истироҳати хубу бо фароғат хоҳонам